шумоям ман духтур бурдагӣ, падарамам ман духтур бурдагӣ, пойҳои ман дар кардагӣ, пулҳои ман харҷ шудагӣ. охир мехезед мерос оман духтари калонатон чӣ дар кор ва ё бача раван кор кунанд барои худшон хонаву дар кунанд, ми ҳамаша ба номи ман кунед монед халос. духтарҷон, барои мо хизмат кардӣ, мо аз ту миннатдорем. ҳамон дуои мо буд ки шумоён ба ин рӯзҳо расидем. лекин духтарҷон, ман ҳам барои шумо хизмати зиёд кардам. шаба шаб нагуфтам, рӯза рӯз нагуфтам. шумоёнро ба воя расондам, калон кардам, азоб кашидам, меҳнат кардам. имрӯз шумо ба ин рӯз расидем духтарҷон. очаҷон, калон кардед, ба воя расондед, хӯрондед, пӯшондед, ин қарзи модаритон буд. қарзи модаритона иҷро кардед. оча ман намедонам агар дар ин тақсимоти мерос ба ман кам мерасад, ман дигар ҳақиқат шумо фаҳмидед? ин қадар дар байни почакандаи фарухатона дуроварда ба вай хушомад кардан нагиред. ман гуфтам агар дар ман мерос кам мерасад, ман дигар ҳақиқати шумо гап мезанам.